ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан ҳам хел бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, мерседесои сечка биони ва сечкаҳои пурасои бо нархҳои арзон ҳастаи дайво некси бо нархи арзон ва бо нархи дастрас сайсияни зур, ҳастаи ласети фурӯшӣ, ҳастаи погрузчики фурӯшӣ. дӯстони азиз, яъне ки бормекардаги мошин ҳастаи ҳастаи Toyota Yaris солои нав мақсад бо нархи дастрас, ҳастаи Opel Zafira сайсияни зур, ҳастаи Daewoo Niva, ҳастаи Opel Astra G, ҳастаи Hyundai Starex мошини мусофиркаш, ҳастаи Opel Hatchback, ҳастаи мерседесои сечкаи простои ва ҳастаи грузовой газель, ҳастаи мошинои советский ва ҳастаи Opel Vectra A ва ҳастаи мошинои акселератораи Москва. ва дӯстони курси имза бошад 118 сомону 20 дирам. мо бошад навор асар мекунем, марҳамат рафтед. то охираш тамошо кунед, лайкотона назанед, марҳамат рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи дӯстон срочнаи Toyota Yaris американка бе перекидка мошин айвагон якдаст гаштаги сайстани зур. соли пурӯшаш 2011 сол ҳастаи ки сӯишвориш бензини хӯлияи мотори 5 литраи коробка автомати сайстани мошин бадрон беҳтаринае. ҳуҷҷатҳои мошина як ҳафта пеш нав кардаги, танировкаша нав, кондитсионер кор мекунад, 4 та баллон пачка хати запаска мақсад дамка ҳамаш комплект ҳастае. мотор коробкада мегӯяд гарантия ҳамаш вагони мошин якдаста такси гаштагӣ нест. монитори Android, задни камера дӯстон система музикаша зур ҳастае. чухолакҳои нав, аккумулятори нав, краскаш заводской ягон кор надорад. вале дӯстони азиз, умуман пусидаги хел чизо надорад ва мошин 5-6 литр расход. мошин американка бе перекидка, мотори 1.5 танировка ҳуҷҷаташ нав кардагӣ, ягон расход намекунем. нархи мошина мега 79 000 мегем, камтарак арзон мекунем. бисёр не дӯстон, мошини аққари мегад 95 та ғалидаги, не ки арзон модиан мақсад мошина срочна мегад пул дар кора. бисёр арзон намеша, мумкин 1000 сом мегзарам, барое ки ҳама чизаш нав кардаги, ҳуҷҷаташ нав кардаги, мошин тайёрае. 79 000 сомон, ягон сом мегзарам. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. дӯстони азиз, рақамҳошон вавилон мондаги ҳаста. ин рақамҳо ҳам кор мекунад, ҳам дар рақамҳошон ватсапам мақсад дорам. бошед дӯстони азиз, инчунин обогрев сидени боини хали баковойошам мақсад ки қатъ мешавад. инами фармар ҳамашон заводской. дӯстони азиз, мошинда ягон чизи хали чӣ мондагӣ нест, ҳамаш оригинал айхудаш. мошин айвагон як даст гаштаги дӯстони азиз ва вообще мошини тоза. шахсоне ки мехарем, марҳамат дига маълумоти пурраша гирем. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастаи дӯстон срочнаи Chevrolet Lacetti. рост гап, ира мо дуфт реклама кардем, як рақамоша мақсад рақамоша хато монда будем, инак бу ҳамаша исправит кардем, яъне ки туғрӣ мондаем. Chevrolet Lacetti ки дӯстон азиз, мошини хеле ки як даст гаштаи беҳтарин ҳолатае. соли пурӯшаш 2006 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини хӯлияи мотори 6 литраи коробка автоматаи мошин дӯстони азиз сайстаниш чотки бадае. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастае. хоб баллонои пеш дӯстони азиз 80%, баллонои ахир бош 60-50% ҳастае. дӯстони азиз, хоб мошина сайстаниш да зур дӯстони азиз, салон палон тоза ҳастае, баллон малон ягон расход намекунем, ҳуҷҷат пурра карда, краскашам сода ягон сарапина ягон кор надорад. дӯстони азиз, мошин алиш намеша тоқа суми хӯлӣ. нархи мошина мега 34 000 мега, бо муомилаи хуб мегад мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Вахшда. нархи мошин 34 000 сомон бо муомила дорад. мошин хеле ки як даст гаште сай. дӯстон аз мошинта ягон расход намекунад, коробкаш автомат. якумаш рақамҳои правилна мегафон дастишон кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Россия ахира 35, ин аст да WhatsApp доранд. оиди мошин дӯстон аз оиди Chevrolet Lacetti шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ, дар рақамҳои поён буда занг занед. мошина мега бо дили пур мегад омада аз пеш бинен, ягон расходи зиёдӣ намекунед. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо дута мондаги ҳастае, метавонед занг занед, маълумоти пурраша гиред. хоҳиш мекунам ки лайкото назанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз сечка. соли пурӯшаш 1996, сӯишвориш газ бензин, мотор 1.8 литр, коробка автомат. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад.
دوستان عزیز ماشین میگه الگانت است استارت استاپ دارد دوستان عزیز سالش 96 سال دوستان عزیز موتورش میگه 1.8 موتورش میگه گاب نیست коробкаш میگه سوز автомат балонش میگه пачка دوستان عزیز утул دارد یک سال حجت دارد دوستان عزیز خب алиш намеша мега сум дар кора мега срочно нархи мошина мега 48000 мегем бо муомила мегад мекинем мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда мошин хеле ки як даст гаштатон азиз мошин мақсад ки пола объёми элеганти тоза старстоб 96 сол мотор коробкасоз автомат утул ҳуҷҷат як сола дорад балоношам сунат ҳолати коридае фақат мошина мегири ҳай мекунӣ خب نرخ ماشین 48 تا میگه کنکرت خریدار باشه میگه بو مقصد دوستان عزیز معامله دارد یکمش رقمای واویلون دستی 08 کار میگه دومش رقمای مگافون دستی نشم کامل اینش دا واتساپ داره ماشین لوک بوک نمبر همه چی داره ماشین دا یگم расход озираш да намекунем мошина мега аз пеш омада бинед достони азиз марамат занг занед мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон ки Daewoo Nexi сайстани зур соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика сайстани мошин бадрон чотка мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад дӯстони азиз мошина ланҷерош ягон ҷо варид кардагӣ нест ланҷерои раднои худаш соза ҳамин Nexi-ро главни ҳама ланҷерошро нигоҳ мекунад ки мақсад ки даридаи кафидагӣ набошад главни Nexi-да ҳамин чиз муҳимае ланҷерош мега 100% созае دوستان عزیز ماشینچه خیلی سایستانی زوره کراسکا کار نداره سالن توزه کرده دوستان ماشین خیلی توزه نگاه کرده هستن یکم расходش فقط حجت میشه حجت چه میگه پولشا میگذاریم اویدی خداوی بالون میگه زوری بده دوستان خداوی داره بالونش میگه 1.80 دوستان از کراسکاش نو سالن توزه فقط کی حجتای ماشین بود شدگیه нархи мошина мега 23000 мега бо муомила карда мегад метиҳем мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтарда мошин хай тоза свежи фақат ки ҳуҷҷатош буш дагатунад ҳуҷҷатош мекунен пули ҳуҷҷатча мегад мегзанем хоб якумаш рақамҳои мегафон дастии 19 рақамҳои соҳибшон кор мекунад дуюмаш рақамҳои россия хираш 86 инашда ватсап дорам ои Daewoo Nexi шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои иловагӣ дар рақамҳошон занг занед нашосум дӯстон азиз муомилаи хуб дорад марамат срочна фақат ки خریداری کنکرت زمین معامله کرده میتونم و آدمایی که هم خیلی ماشینای فروش دارین خونه زمین کوارتیر یگان تکنیک اون کمپانی خودم که ریکلام کردم در رقم‌های بالا بوده است واتساپ نمبر دوستان عزیز رقم‌های واتساپ سرعت معلومات رو که ما ریکلام فروش دا میگذاریم با پنجم تکنیکای فروشی دوستان عزیز پاگروزچی فروشی است که با نرخ ارزان و سرچنا پاگروزچی فروشی соли бори 2010 сол ҳастае ки сӯзишвори дизел дӯстони азиз сайстанаш мегӯяд зури бадаe мошин ҳуҷҷат дӯстони азиз дорад дизел 2010 сол пагрузчик балонош 180% 90% ҳастае хоб камбудиш як ҷои мақсад ки нами компрессор як салникаш уже як кор бомадаги аст як салник дигаш мезанем 10-15 сомона мега соҳиб шуд дига ягон расхода дора мошин тайёрае фақат мегири кора сар мекунӣ خب نرخ ماشین ارزان مونده است سرچ میگد پول در کار نرخ ماشین 78000 سومون است باز معامله دارد این پاگروسی قرار دارد در نویای دنگره یکمش رقم مگافون رقم‌های صاحبشون 53 کار میکند دومش رقم‌های تیسل اخیر 44 اینش تا واتساپ دارم ماشین میگه حجت داره بالونش حالتی کاری نو دیزل 2010 سال ماشین فقط حالتی کاری داره خب قرار دارد در نویای دنگره خب رقمشون موندگی است یگان سوال داشته باشید یگان معلومات ایلوگی اویدیم تکنیک شما فهمیدم مرا زنگ زنید خیلی آدم‌ها نامش هر خیلی میگن خیلی ما پاگروزچی مونی دوستان عزیز نرخ 78000 سومون است 78 مقصد معامله دارد چی سوالی که دارین چی معلوماتی که اویدیم تکنیک شما خوین اگر فهمیدم مرا زنگ زنید فهمیده میتونم بعد دوستان آدمایی که در نواری ما ماشین معقولی که نفته باشین در کامنت ما نویسید ماشین گفتگیشون در ویدیو آینده پیشکشتون میکنیم میگذاریم بر ششم ماشین فروشی نوبتی است دوستان باید تایید است مرسدس بنز کلاسیکا سالی باری 1995 است که سوژفورش گاز بنزین موتور 1.8 لیتر коробка автомат ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد ماشین میگه حجتش بود شده یعنی که утилизация دارد گازی یا چهار دوستان عزیز کراسکاش میگه توزه چشکوش میگه توزه دوستان فقط که حجت میکنید нархи мошина мега 31000 мегем бо хақиқати хичон гап мезанем мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе илтимос ки фақат конкретна харидоро занг занед хай бо ягон расход пасходча майда бо худтон дӯстон ба дилтон мекунед фақат илтимос мега конкретна харидоро беҳуда мега нороҳат накунед рақамошон мондаги дӯстони азиз
хоб хоҳиш ки лайкото назанед ва навори мо тохираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ гурзавои газел ҳастае дӯстон ки бортавои гурзавои газел фурӯшӣ соли бори 2011 сол ҳастае дӯстон ки срочно мегӯяд фурӯшияи газ масалан газел мегӯяд газ катияд сунае тоқа гази холӣ катияе хоб ҳуҷҷатош ки бучлага мегӯяд соҳибшон моторш мегӯяд инжекторае хадавош мегӯяд созае документатсона азиз мекунӣ. хоб нархаш мегӯяд ҳамагӣ 20 000 сомонӣ ҳастае боз муомила савдо дорад ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар 20 савдо мешавад. дӯстон азиз дар камбудиш ҳуҷҷатҳои мошин ҳастае бухая ки мотору коробкаву кузовноиша худтон рафта аст пешбинед ки бо телефон пурсем главни номероша монда нархша гуфтем адреса гуфтем дигар боқӣ мондаша худтон занг зада пурсем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон ваз нива соли бори 1685 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинае моториш 06 коробка механика мошин мегӯяд созае. дӯстон азиз мошин қарор дорад дар ноҳияи файзобод ва фурӯхта мешавад бо нархи 25 000 сомонӣ хай дар навор мошина хай сайстани соз астае нархи мошин 25 та рақамои тисяри чойсу мондаги астае шахсоне ки мехарем маҳрама занг занем одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорем хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсул хоҳем ки реклама кардам дар рақамҳои болобуда астае рақами мо 2020 ватсап астае метавонед муроҷиат кунед мо рекламада мемонем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон Opel Astra F дар кузифи хетчбек светои сафед соли бори 1693 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензинае мотори 6 литре коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мегӯяд ҳуҷҷат мегӯяд утилизатсия мегӯяд надорад нархи ахираш мегӯяд 18500 дигар арзон намешавад мошина мегӯяд устокати мегӯяд биё бо дили пур бин. хоб ин мошин қарор дорад дар шаҳри кӯло ва фурӯхта мешавад бо нархи 18500 сомон дигар арзон намешавад ҳамин хел соҳибшон гуфтем. агар ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ барои харидори конкретна дар рақамо поёмда занг тоқа суми хола мегӯяд алиш балиш намешавад марама. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон Opel Vectra A соли бори 1990 сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробка механика сайстани мошин мегӯяд дӯстон азиз соз астае хоб мошин хай 91 сол сона светои вишнои улучагӣ нархи мошин 9500 сомон ин ака бояд дигам хали Vectra ам дорад ваш не қиматрак аста ваш дига светаиш арзонака инам хали сайстани хай боли мения расход дора берасход нест дӯстон азиз 9500 ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара. оиди Opel Vectra шумо дӯстон азиз агар шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг маълумотша гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон Hyundai Starex мошини мусофиркаш соли бори 2000 сол астае дӯстон ки сайстанаш мегӯяд созае срочно мегӯяд дӯстон азиз сум дар кора мегӯяд мошин мегӯяд мотор коробка мегӯяд 100% ҳуҷҷатош мегӯяд то охири солае хай мошин танаш дар косметически расход дорад чихел ки дар морди мошин берасход нест расход дорад нархи мошин дӯстон азиз 18000 сомонӣ мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе мошина хай хоҳед на краска мекунем дӯстон азиз мошина хай маълумотош хеле кам астае шахсоне ки агар мехарен рақамҳошу мондаги астае занг зани худтон ҳамаша пурра карда богиред. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон Opel Astra G дар кузифи седан светои улучагӣ дӯстон олияне ки вишнови хоб соли бори 1999 астае ки сӯзишвориш газ бензинае мотори 6 литре коробка механикае мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон азиз мошин мегӯяд 1.616 мошинча мегӯяд нахадое лобои ҷо мегӯяд мера мебияд неки бози расходча мегем ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то охири моҳи январ утул мегӯяд дорад 4 баллонаи зимни задагӣ дӯстон минусаш фақат ки моторш мегӯяд дӯстон азиз кам дуд мекунад як колоса мепартоед дӯстон азиз обшин як колоса мепартоед мошин дигар созае хоб документ ҳуҷҷат утул баллонаш нав моторсо кам будиш фақат як колоса мехел ва нархи мошин 35000 сомонӣ аст нархи ахирча дигар арзон намешавад мошин дар шаҳри душанбе нархи 35 та ахирон нархи дигар арзон намешавад марама. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ астае дӯстон Daewoo Nexi светои сафед срочно соли бори 1996 сӯзишвориш газ бензин мотори 6 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошинча дӯстон нахадо мегӯяд ҳуҷҷаташ хай дар дидесенки ки нав кардага 2025 хоб нархи мошин дӯстон азиз 9000 сомон астае мошин қарор дорад дар шаҳри бухтарда ягон сум мумкин ки арзон накарда медонам бо хай камутиахто аниқ карда мегирем
нархи мошин 9000 сомон. Мошин хай мумкин ки расход дошта боша бо илтимос неги фақат конкретна харидро беҳуда акара нороҳат накунед. خب چون از نرخ ماشین گفتیم آدرس هم گفتیم نمرش مونده است التماس میگه فقط کردن خرید رو اگر ماشین سودا شده که نباشه میتونید که شما سودا کنید گیرید مرام میگذاریم با 14 ماشین فروشی اوپل و زفیر است دوستان که اوپل زفیر سال پاریشش 1999 است که سویچ فروش گاز بنزین موتور 8 لیتر коробка механика ماشین میگه در حالت خوب تکنیکی قرار دارد мега срочно мега сум дар курушда мега мошина фурӯш давонатона мошин мега ягом расход надорад дӯстони азиз 1 сола дӯстони азиз ҳуҷҷат гази еврачор дӯстони азиз 4 та балон нав нархи мошин 50000 сомон аст бо ҳақиқати хичон гап мезанем асоси сумош хоб мошин хайд дар навор хела хуб аст сайстани сӯза қад қомат светаш зур нархи мошин 50000 сомон ин мошин қарор дорад дар ноҳияи восеи рақамҳо мегафони соҳибшон мондаги аст шахсоне ки мехарен марҳамат занг занем одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен хона замин квартира ягон техника ягон компания ягон маҳсулот хоҳед реклама кардам дар рақамҳои болобуда аст 20 рақамҳои мой барои реклама кардан сурат маълумотро роҳ рекламада мемонед хоб дӯстони азиз ин буд ки ҳамин мошинмо ҷамъ кард пешкаш додад то видеои оянда худмат габонамаи шумо